یک سلام و پیغام، یک سلام درود بی پایان به تماشابینان عزیز و کسانی که ما را تماشا میکنید در سامانه یوان تیجی. همیشه سربلند و خانه آباد باشید. سلام علیکم عزیز مخلصلار. meni kanalimga obuna bo'ling, birta like bosin. Men kanal sotaman, monetizatsiya, bez monetizatsiya и так далее. Короче, бародарон, хоҳарони азизи ман, ҳамдиёрони азизи ман, ма хеле чи дар байни саҳна набудам, чунки ҳамкор дорам. ҳамкорони ман худшон дар саҳна баромадагӣ будан ва ма кору борои ёра мисол аз пушти парда дар компютер кор мекардам ва имрӯз рӯзе омаdaa ки ман ба саҳна биромадам, ба саҳми якояки шумо расонида мешавад ки бародарон, хоҳарони азизи ман, каналҳои фурӯширо баҳри шумо тақдим мекунам. каналҳои беҳтарина ки шумо метавонед дар сомонаи ютуб худтонро нишон дода ё ки нишон надода чӣ ҳунаре ки дорен видео кунен, эфир кунен ва сум кор кунен. пас ҳамин фурсата барои шумо ман метиҳам ки рӯз рафтаистай, соат рафтаистай, тик шумо боша ҳамин фурсати зебандаро аз даст натен. бародарони азиз, каналҳои беҳтарина баҳри шумо тақдим мекунем. мисол ба дар системаи ютуб чанд намуд корҳои фаъолиятӣ дорем ки хулоса дар ҳамин каналҳои шумо чӣ проблемаи оид ба ютуб дорен. толка ютуб, дига сайтода ман кордор нестам. бародаро, ҳатман муроҷиат кунен, ба саҳми якояки шумо ман кӯмак мекунам ва албаттара шумо да ёд метиҳам сумкоркунира. каналотон чӣ проблеме ки дора, ҳатман дар комментария бинависонен, бигӯен ки бобои ёвонӣ номерои шумо дар корай, мисол мода инамтари коро дар корай. хулоса и қавоима кардаистам, вале мегӯен ҳамин ёвони худ шай қавоима дора, реклама каисай, айдасти ҳамин чӣ меомада боша. бародаро, аз дасти мо сар мекунем, аз дасти мо ҳамин 4000 соат барои ютуб кор карданай ҳамо аз дасти мо мебиёя. заявка рӯй мекунем, пинкод мегирем, налоги информатсия мегирем. пинкод, налоги информатсия чия бародаро? пинкод яъне ки як канал вақте ки монетизатсия меша аз худи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба инами ба ма пинкод рӯӣ карда мешавад ки эй бобои ёғонӣ, эй бобои фалонча, инами пинкода бигир ва дар канал ворид ку суми канала бигӣ. бародарони азизи ма, бародарони азизи ма, шӯхӣ нестай. барои ҳар яки шумо аз худи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико пинкод равон мекунанд. пинкод 6 рақамаи бародаро, ман инамихе шумо да нишон метиҳам тақрибан намихе ина хеле ки дидестен, инамира пинкод меган ва дар рӯи ек мисол коғазаш инамитари мебиёя ва дар дарунаш инамитари мебиёя. бародаро, баъди ҳамин рвай кардан, пинкода гирифтан, шумо дар канал ворид мекунен, баъдан налоги информатсия пур мекунен. налоги информатсия чия бародаро? Ина худтон бибинен. налоги информатсия бародаро вақте пур карда мешавад, кабутак мешавад, адабрени мешавад, яъне шумо 0% интихоб мекунен. агар шумо налоги информатсияро пур накунен, ютуб аз шумо 30% пула мегира, зиёдиша метиҳатон. яъне ки ай $100 $30, ай $200 $60, ай $400 $120. ҳамин барои ту маъқулай? албаттара ки не. пас видеоро то охирон тамошо мекунем, дар канал обуна мешем. касе ҳамихели каналҳои проблема дора, ҳамин проблемаҳоро ҳатман муроҷиат мекунем. боқи бародаро, ҳаматонро ба аллоҳи меҳрубон меспорам ва хулоса картада бояд мекунӣ и так дале. кору бори ютуб бисёрай. барои ҳамин чӣ проблеме ки шумо дорен, ҳатман муроҷиат кунен. бори дигар ба ҳамаи якояки шумо хонаободӣ, тансиҳатӣ орзу мекунам ва бигзор дар хонаи ҳамаи шумо гандум биборад, то ки аз нуни очагӣ сер кунед. худоёр нигаҳбонтон то видеои оянда боша. дар канали Ёвон Тиҷӣ бимонед.